дар аввали фасли баҳор сард омадани ҳаво ва ё бориши зиёди борон дар баъзе мавридҳо давраи анҷом додани кишти баҳорӣ аз ҷумла зироати техникӣ, пахта ва кишоварзон мушкилӣ пеш меорад. дар сурати кишти барвақтии пахта сард будани ҳаво боиси афзоиш неёфтани чигит мешавад ва бо дертар дар охири моҳи апрел ва май гузаронидани кишти пахта боиси дер расидани ҳосил, саривақт ҷамъоварӣ нашудани он ва зиён ба хоҷагиҳо мегардад. тарзи нави кишти пахта бо усули зери пилёнка самара медиҳад. дар хоҷагиҳои ҷаббор расулов, раҳмон набиев, ҷамъияти саҳомии кушодӣ ба номи абдурраҳим ҷумаев ва хоҷагӣ ба номи турсун хушатов аз чунин тарз ҳамчун таҷриба истифода намуданд. соли равон дар соҳаи кишоварзӣ дар кишти пахта ҳамчун таҷриба навгонӣ амалӣ карда шуд. дар ҷамъияти саҳомии кушодӣ ба номи абдурраҳим ҷумаев пахта бо усули обёрии қатрагӣ ба роҳ монда шуда ба таъкиди масъулин аз 1 гектар замин имконияти гирифтани то 80-100 сентнер пахта умед доранд. дар кишти анъанавии пахта аз 1 гектар то 90-100-120 ҳазор ниҳоли пахта кишту парвариш меёфт. дар ин тарзи нав 200 то 240 ҳазор ниҳоли пахта ғунҷонида ҳамзамон обу ғизодиҳӣ ба таври қатрагӣ осон бе харҷи иловагӣ дар муддати кӯтоҳ сурат мегирад. қатрагити ҳам об кам сарф мешудааст сони ғизоям рост таги решаш мефурод ки анча сарфиш рост. Имсол ба якнун тасмим гирифтем ки ҳозир ба 14 гектар ба ду қатраги шинондем. имсол ба тасмим гирифт ки камаш 200 гектар ба кадам ба 1400 гектар ба пахти кишкадагӣ айн ҳозир таги 14 гектараш ду қатраги шинондагӣ мо. Ин пахти мо 15 май киш кардем, чунки боронгари мӯр шудан баъд анча сал корма қафоб рафтаги буд ки ман ҳозир афзоишаш қариби 50 рӯз шуд. Ака хосуноки ҳозир рӯи 80-100 сентр гирифта мешудааст. 1 гектар ба тақрибан 80 то 100 ҳазор бех мебурод. Ин ҳозир навшинодагимон ба ду баробар зиёдтар таги 240-230 ҳазор бех мешавад. ҳисоб меинам ҳосуноки баланд мешавад. дар кооперативи тиҷоратии хоҷагӣ ба номи турсун хушатов 1250 гектар замини корам, 950 гектар боғ, 108 гектар тог мавҷуд буда, имсол ҳамчун таҷриба 50 гектар пахта зери пилёнка ва 14 гектар бо усули инноватсионӣ кишт карда шудааст. аз рӯи арзёбии мутахассисони соҳа нашунамои имрӯзаи пахта мӯътадил буда, чунин тарзи кишт ки обу ғизодиҳӣ ба тариқи қатрагӣ сурат мегирад, осон ва меҳнати дастию хароҷотро ба маротиб кам гардонидааст. майдони боғу тогзори ноҳия наздик 14 ҳазор гектарро ташкил дода, 10600 гектар боғи анвои дарахтони мевадиҳанда, зардолу, шафтолу, олу, гилос, себ, беҳӣ, хурмо, анор ва ғайра буда зиёда 3000 гектарро тогзор ташкил медиҳад. боғпарварон солҳои охир таваҷҷӯҳро ба ташкили боғҳои интенсивӣ бештар намуданд. дар филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткорӣ академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ ки заминҳои боғи он дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир аст, боғи интенсивӣ ки аз тарафи кормандону олимони соҳа соли гузашта ташкил ёфта буд, дар соли дуюми шинонидан қисми дарахтон ҳосил бастаанд. тамоми корҳои агротехникӣ ба монанди буриши шаклдиҳӣ, корҳои коркарди кимиёвӣ хело дар боғҳои интенсивӣ осон мебошад. қариб ки тамоми меваи боғҳои интенсивӣ мо бо роҳи дастӣ ҷамъоварӣ карда метавонем. агар боғҳои анъанавӣ гирем, агар 25% мева бо роҳи дастӣ чиндан мумкин ки боқӣ мондаша бо роҳи авшондану бо роҳи чиндан аз замин мо ба даст оварда метавонем ки аллакай ин аз сабаби сифати баланд доштани меваи боғҳои интенсивӣ самаранокии он низ 2-3 маротиба нисбати боғҳои анъанавӣ баланд мебошад. дар асоси машварат ва тавсияҳои олимони соҳаи кишоварзӣ аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фортуна ва компания дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар 14 гектар замин боғи интенсивӣ себ, нок, зардолу ташкил ёфтааст. қисми дарахтон ҳосил бастаанд. тарзу тартиби ҷойгирсозии ниҳол, обу ғизодиҳӣ ва парвариши он бо усули муосир сурат мегирад. хоҷагӣ ёррасони Фортуна компания зиёда аз 30 гектар заминро ташкил медиҳад. аз ин 20 гектараш боғ мебошад ки дарахтони интенсивӣ мебошад. аз намудҳои
нок, себ, зардолу. Ҳозир қисман дарахтомо ба ҳосил даромадагӣ солҳои оянда боз ҳосилро сол ба сол зиёд мешавад. Дар иқлими мо дар ҳозир ҷойгири мо аслан меваи нок, дарахти нок нағз инкишоф ёфтааст ва вақте ки дарахтон пурра ба ҳосил медароянд, аз гектараш мо то 20 тонн 25 тонн ҳар як гектар ҳосилро ба даст орем.